ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ба таваҷҷӯҳи бардороне ки аз Федератсияи Россия, махсусан аз Москва ва Московская област ба Тоҷикистон бор мефиристанд ва расонида мешавад ки ширкати Акай Наби мушкилии шуморо ҳал мекунад. ин бародарамон чанд сол ин корро анҷом медиҳад ва корашон дар сатҳи олӣ мебошад. агар шумо дар дигар шаҳр бошед, боротон аз 1 тонн бисёр бошад, аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон ҳам равон мекунад. одами боварнок ҳаст. дӯстони азиз, марҳамат кунед, ба ҳама ҷои Тоҷикистон равон мекунад. ширкати Акай Наби дар хизмати мову шумост. Намиҷа мара подписатсия кунед. бачаҳо, намиҷа мара подписатсия кунед, лайка бичкен. мара подписатсия кунед, братану, такату махду. братано, мара подписатсия кунед. мегузарем ба якумин хонаи фурӯшии мо дар видеои имрӯза. хонаи фурӯшии мо, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Сурхоб, яъне ки тарафҳои бозори Меҳргон, Арентиж мегӯянд. дӯстони азиз, хулоса ҳамун тарафҳо. 3 дар хонаҳай ва 6 сотиқи замин, кухни, баня, калидор, хулоса дар дарони хона ҳастай. дӯстони азиз, дар наздикии хона мактаб, магазин, масҷид, балниса ҳастай ва нархи хонара 580 000 сомон мегӯяд. 3 дар хона, ремонтҳои замонавӣ. хона, дӯстони азиз, аз нол нав сохтагиай. марҳамат кунед, хонара бо диққат тамошо кунед. кухни ҳамаш дар дарони хона ҳастай. нархиш 580. боз касоне ки агар аз номи канали мо гап занад, муомилаи хубам дорад. номери ватсапшон, номери дастишон, дӯстони азиз, мондагиай. марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон метавонед дастрас намоед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Лолазор ва 3 хонаи 6 метра дорад. дӯстони азиз, заминаш 30 сотиқ замин аст. свет дорад, свети 24 соата ҳастай. дӯстони азиз, дар наздикии хона мактаб, масҷид ва магазинам ҳаста. нархи хонара дастарошни фурӯхтан дар кӯрай. 3 хонаи 6 метра дорад. хулоса барои зиндагӣ кана, дӯстони азиз, тайёрай. нархи хонара 80 000 сомон мега, боз муомила дорад. 3 дар хона 6 метра, дӯстони азиз, дохтагай ва боз 2 хона дига бо симинблок бардоштагай ва уран ремонти миёнавӣ кардагай. нархиш 80. боз касоне ки агар аз номи канали мо, яъне ки арзонтежа гап занад, иншоалло ки муомилаи хубам дорад. дӯстони азиз, дидесен хай ба хотири шумо мо чӣ хеле хонаи арзон кофтесем. ҳатман подписатсия ки лайкҳоро бизан ва дар комментария мисол аз куҷое ки хона мехоҳӣ бинавис. мо ҳаракат мекунем аз ҳамон ҷое ки мехостагита, замин мехоҳӣ, хона мехоҳӣ, ҳаракат мекунем. дар видеои оянда иншоалло ки рекламаш мекунем. ҳатман шербача подписатсия кирд, лайка бизан, ҳамон хонара интизор ша. анахай дӯстони азиз, дидесен хонара чӣ хеле ватсапаш мондагай 989 01 28 46. занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ ва 5 дар хонаи, дӯстони азиз, 20 сотиқи замин. хона заминиш бениҳоят калонай. дидесен хай дӯстони азиз, ана трезоҳо часпондагиай ва мисол
камтар дигар бо хатам ремонтш мекунӣ. 20 сотиқ замин 5 дар хона дар ноҳияи Рӯдаки шаҳри Душанбе. Барои маълумоти бештара телефона бароятон номери ватсапаш нархи хона 165,000 сомон мега. марҳамат дӯстони азиз, занг мезанед маълумоти пурра аниқтаршон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, хушхабар ба кадомеро ки студентский билет дар кортон бошад ба шумо акай далер кӯмак мерасонад. марҳамат кунед студентский билет ба касоне ки мисол ҳуҷҷатҳояша проблема дорад, мисол патент надорад ё ин ки частни кор кардиса бошад, ҳамира туғрӣ мекунед, дигар патент дар код намешавад. ҳуҷҷатҳои мо дар тамоми шаҳрҳои Россия ба кор меравад. мо тариқи онлайн кор ва фаъолият мекунем. дар кори худ ҷавобгӯ ҳам ҳастем. нархи договор 17,000 рубл як солааш. шумо метавонед тариқи WhatsApp документҳои худро равон кунед. аз шумо чӣ дар кор аст? паспорт, миграсиони карт ва як сурати живои худро аз миён боло равон мекунед. вақте ки дӯстони азиз тайёр шид, мо тариқи почта равон мекунем. дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад. марҳамат кунед акай далерро муроҷиат кунед, дар ватсапашон нависед. дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯши ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ ва маҳаллаи Гулбуташ мегӯянд. дар наздикии хона мактаби нав сохтагиай 4 дар хонаҳай 4 дар хона ремонтҳои замонавӣ евроремонтш мегӯянд. 2 сотиқ заминай. нархи хонара 453,000 сомон мега. дӯстони азиз, марҳамат кунед хонара бо диққат тамошо кунед. 4 тарафи хона маҳкам ва дарвоза ҳам дорад. дӯстони азиз, марҳамат кунед хонара бо диққат тамошо кунед. телефона бароятон аст 988 52 0505. занг мезанед маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, хона ё ин ки замин, мошин, квартира, хулоса барои реклама кардан дастуроши фурӯхтани дар кӯрай, номерҳои мо 911 32 43 44. дар WhatsApp сурат ё ин ки видеоша маълумоти пурраш равон кунед. мо дар видеои оянда иншоаллоҳ ки рекламаш мекунем. шашмин хонаи фурӯшиамон хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа, маҳаллаи Ҳоҷи Шарифш мегӯянд. яъне ки маҳаллаи Ҳоҷи Шариф 3 дар хонаи ва 2 сотиқ замин. хона ба тамоми шароитҳо оби свети 24 соата ҳастаи нашоди документош ҳамаш 100%. марҳамат кунед 2 сотиқ замин дар шаҳри Бохтар, маҳаллаи Ҳоҷи Шариф. нархи хонара дӯстони азиз 430,000 сомон мега. марҳамат кунед дӯстони азиз, касоне ки дар комментари аз шаҳри Бохтар хона гуфтеса буд, хона гуфтагӣ буд, ин хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, маҳаллаи Ҳоҷи Шариф. занг бизанед дӯстони азиз, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ ва ҷамоати Султонобод, деҳаи Гулобш мегӯянд. 4 дар хонаҳай хонаҳои дарози хушрӯ. 4 дар хона 8 сотиқ замин. марҳамат кунед дӯстони азиз, нархи хонара 290,000 сомон мега. бо савдо мешавад. савдо дар амин пеши хона. номери ватсапашон мондагиай 940 90 96. марҳамат кунед дӯстони азиз, занг мезанед маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунем, хоҳиши бардорона подписатсия кунед. иншоаллоҳ ма ҳаракат мекунем, хонаи арзона бар шумо пешкаш мекунем. дар паноҳи Аллоҳ бошед, дастгири шумо пештари мост. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.